ҳоло бошад абзори либосҳое ки аксия шудагиянд. Двойкае ки умедалбону пӯшидагияй 100 сомонияй. ҳозир бо расветкачиёша нишон медиҳем. Болопӯшакаш материалаш итальянка ҳай, брукаш лёнай. Размероша диден духтаро чихе хушрӯҳай то размери 56 ҳастай. Расветкачиёша бинен. Амино ҳамашон 150-160 сомонӣ буданд. ҳоло бошад 100 сомонӣ аксия шудагиянд. Анеш бошагар двойкаи тигри короткия. Ишам беҳад хушрӯҳай сабукака. Инишам 100 сомонӣ. Анено платья. Не платья двойка ҳай катиш свитрича дора. Дета расветка дорем ваям 100 сомонӣ кардем. Ана инишам бошад агар 100 сомонӣ. Иш боша гулакои ипек дора. Ине двойкора диден? Ё двойко то размери 60 ҳастай. Брюкатян қадошон дарози хушрӯҳай аз зону поён местан 100 сомонӣ. Ине киртапоча бошад агар материалаш итальянка ҳай 150 сомонӣ будак. ҳоло бошад штук мондагияй 100 сомонӣ метиҳам. ҳар дуи ҳаминора да хотир дорем ки 180 буданд. ҳоло бошад 100 сомонӣ аксия шудагияй. Ине платьярам уже як штуки дигараш мондагияй. Иншам 100 сомон да метемтон. Ду штук дорем аз ино 50 сомонӣ метем. Инера бинен чихе хушрӯҳай. Ино гулакои ипек доранд. Паплинакои сабукакай 150 сомона аксия буданд. ҳоло бошад бо 100 сомонӣ кардем ба хотире ки уже ками камашон мондад. Ине платья белмандоҳай ҳам хе удобни якай кори дастӣ дора. Инишам 100 сомон бошад абаяи сафедай. Диден чихе абаяи хушрӯакай. Инишам 100 сомонӣ ду штуки охишай. Хулоси гап аз ҳамин ҷо сар када где-то бисёр надорем. Мумкин 20-25 штук бошад агар. Ина варианти умедабону пӯшидагӣ кати ҳамашон 100 сомонӣ. Ба кадоме ки дар кор бошад сразу нависонед, ставкатон мекунем. Хтаракои хушрӯ марҳамат бикунен. Ана як варианти двойкаи сабукаки ки ина прогулка меравем повседневкада беҳад материалаш хушрӯай. Болопӯшакшнам хали паплинаки итальянка ҳай. Вай баъзи платьяш бошад агар белмандоҳай. Беҳад сабуки хушрӯай духтарако. Аксия шудагия 150 сомонӣ. Озир ма шумо дар расветкачиёша нишон медиҳам. Ина пешаш пуговицаи рабочӣ дора кушода мешава. Расветкачаи бардови дора. Инам хали гарчични дора, бежвинки дора, тёмно-сини дора. Беҳад расветкачаи хушрӯ дора. Ина расветкачае ки сабзе ки умедабону пӯшидагия 150 сомонӣ. Успед кунен беҳад двойкаи хушрӯай духтарако махпултон мешава. Ина марҳамат кунен. Як супер комплекти дигар барои клиентакои дӯстдори худам. Ман медонам ки бисёриҳои шумо да платья махулае ки пеш анам хеле кушода шава, удобни як боша барои пӯшидан, как раз сезони анами материали корейски комбахт омадагияй. И вариантмон комплекти ки умедабону кардагияй, отдельно фурӯшияй, и стальное сиёҳ намешава, беҳад хушрӯай качестваш. Ина диден наборай. Сумочкаш боша агар вайшам фурӯшияй диден. Ваям расветкача дора, баъд обуфош. Обуфош новинка ҳай. Классический вариант, сабукаки солидный фасон. Ба кадоме ки маъқул шудагӣ боша нависонед. Мағозаи Зарин ва шумо доставка мекунад. Платьяш 350 сомоние, сумочкаш 120 сомон, комплект набор 160 сомон, обув боша 180 сомонӣ. Озир ман шумо дар расветкачаи платьяра нишон медиҳам. Диден чихе расветкачаи хушрӯ дора. Ина диден гулакои фасони хушрӯи новинка, замонавӣ. Нархаш боша 350 сомон то 60 размера ҳастай. Ба кадоме ки маъқул шудагӣ бошад сразу нависонед. Мо барои шумо доставка мекунем. Адреси мо 7 Ахтар, Корвон, мағозаи Зарин. Барои маълумоти бештар ба ҳамин рақамҳои болои экран муроҷиат кунед. Барои шумора анам хеле супер комплекти новинка овардам. Апаҷонои хушрӯи ман марҳамат бикунен. Материали и корейски комбахт мешава. Беҳад узори хушрӯ дора. Пеша диден чихе сваровски камушкичор свет метиян. Ина марҳамат кунед. Остинакош кати фаромадагияи узораш необычный фасон. 7 расветка дора. Бо расветкачоша по отдельности нишон медиҳем. Инам хеле сумочкаи хушрӯи дигар аз ин сумочка расветкачош ҳастай. Баъд обуфоша бубинен. Ина обуфоша диден ҳам хеле нежни, яки удобни, яки узори тигр новинка ҳай. Ина марҳамат кунен. Мағозаи Зарин ҳама тарафа фикри шуморо мекунад. Марҳамат кунен. Нархи платья 350 сомонияй. Корейски комбахтш меган. Расветкачоша бубинен. Да того расветкачаи фасон. Материал ҳам хеле удобни, приятни. Бисёриятон савол додестен ки ич хели материале паҷоноз ма шумо да мегум. Ино резинка нестиян. Ино комбахт меган. Корейски новинка ҳай. Ина марҳамат кунен. Беҳад расветкачаи хушрӯ дора. То размери 60 мешава, 60 даже дар 65 мешава. Ба хотире ки плюскати духтагиян аз 48 оғоз мешава. Марҳамат кунен, нависонен, доставкатон мекунем. Адреси мо 7 Ахтар, Корвон, мағозаи Зарин. Барои маълумоти бештар ба ҳамин рақамҳои болои экран муроҷиат кунед.
дӯстдоракҳои чорнаи пантера марҳамат кунед. Платьяи новинкаи мо именной барои шумо ҳай. Ина кадоме ки тёмни расветкара дӯст медорен. Платьямона нав қабул кардагем. Пешаш да таво украшения нежни яки фасон дора. Рабочий замошка дора. Остинакоша дидем? Нежни яки дем хали кнопочка дора. Размеро боша то 60 мешаванд. Духтарои хушрӯ аз 48 оғоз мешаванд. Нархаш боша 250 сомонӣ. Комплекти ки умедабону кардагиай. Вайшам фурӯшия ина дидем духтаро. Вай сталинояи сиёҳ намешава. Обуфошам ни фурӯшия. Обуфота нишонте умеда. Ина диди обуфош чихе фасонакай. То размери чилаи обуф дорем. Обуфош 180 сомонӣ. Платья 250 сомонӣ. Комплекти бижутерия боша 160 сомонӣ. мағозаи Зарин ҳамаи шуморо интизорай. Адреси мо Ҳафтахтар Корвон, мағозаи Зарин. Барои маълумоти бештар ба ҳамин рақамҳои болои экран муроҷиат кунед. Сразу ответ метиҳем ва доставкатон мекунем. Апаҷонои дӯстдори ман, аксияи навбатиямо дар анам хели платьяи копия люкси Дубай. И материалаш итальянка ҳай. Однотонкаш боша агар материали белмандо ҳай. Нархаш 200 сомонии духтарои хушрӯ. Размеро то 60 мешаванд. Да таво материали приятный фасон. Сабука кайнабой назин нишонтон медием. Необычный платья хушрӯ. Расветка горчичный, ҳама расветли рушан мегира одам зебакай. Сразу нависонен мағозаи Зарин барои шумо доставка мекуна. Ками камш мондак. Пеш 280 будан, ҳозир бошад 200 сомонӣ кардагием. Ана апаҷонакҳои хушрӯи ман марҳамат кунен. Як варианти платья абая омадагиай. Материали ирам глянцеви ипека. Ину папли нестян. Ай болош нам хели нежни яки тур дора. Диден чихе фасонакай. Ина необычный фасонай. Нархш боша агар 250 сомонӣ да метимтон. Аз ино бисёр надорум. Камаш мондагиай. Размеракошон аз чили турецки то 46 размерай. Ина марҳамат кунен. Ба кадоме ки маъқул шидагӣ боша, сразу нависонем. Бовар кунен як варианти аҷоиб хушрӯ ҳай. Ира метонен ки худша холӣ пӯшем, бо метонен ки ай болои дигар либосотон падбор кунен. Марҳамат кунен. Тигриш да таво фасона чашмта мебара ина. Инами варианти платьяра глянцеви ипекай пешаш кори дасти катияй тамом кардагӣ будем. Марҳамат кунен. Боз бора қабул кардем ва ҳозир боша нархша 200 сомонӣ кардем. Марҳамат кунен. 4 расветка дора. Озма бо расветка чошай назик нишонтон медием. И да таво да тана сабукай ҳам хе материали приятный фасон. Об да намедарая камочкичош ҳама сваровскича. Пешаш нам хели нежни яки гипюр дора. Ина назик бубинед. Светина нежна изумрудный расветка. Электрик дора. Инам хели молочный дора. Ба тёмно коричневый дора. Ина хели расветка. Хулоси гап размери ино оғоз мешаванд аз 48 то 60 размерай. Апаҷонои хушрӯи ман успед кунен. Сразу нависонен. Мағозаи Зарин барои шуморо доставка мекунам. Марҳамат кунен. Кадоме ки анами платья хушрӯмон аждад кардаста будем. Бора нав қабул кардем. Бо як намуд гули хушрӯш омадагия нигоҳ кунен. И дафъа гулаш ина диден однотонка нестай. Ай материал худаш необычный гулой фасон дора. Цвети тёмно-коричневый, цвети сиёҳ, цвети бордовый. Сета расветкаи фасон дорем. Нархша бо медонем чанд сомон кардем. Нархша 300 сомонӣ кардем. Апаҷонои ман марҳамат кунен. И платья хушрӯмона 300 сомонӣ кардем. Материали глянцеви ипекай. Ина варианти ки умедабону пӯшидаги глянцеви ипекай. Ина бо сиёҳшам ай назик бубинен. Ина и сиёҳаш материалш бо камтар дигар хелтарака. Ина бубинен. Наподоби жатка ҳай материали сиёҳш. Нешам ҳама хелай. Неки пӯшидагии умедабону бошагар глянсай. Хулоси гап размеро то 60 мешаванд аз 48 оғоз мешаванд. Ба кадоме ки маъқул шидагӣ боша сразу нависонен. доставкатон мекунем. ҷонои дӯстдори ман, расветкаи новинкаи анам хели дубайский абаямон дидем. И модел копия люкси Дубайай. Да таво нежни яки фасоне камушкичош инам хели сваровскича. Свет метя необычный фасон. Материалш боша агар як намуд материали плотный органза меган. Тамоман просвечивать намекунам. Сабука ки удобния, кай катушки наметя. Сезонш осенний весенний любое время пӯшида метонен. Беҳад фасонакай. Ҳозираш намадата расветка чаша дорум. Расветка тёмно-коричневый. Баъдан ам хели светла бежевинка дидем. Инешам беҳад хушрӯй. Биримшокам варианти мошоаллоҳай. Нархш боша 250 сомонияй. Апаҷонои хушрӯи ман расветкачаи сиёҳшам ҳастай. розовичашам ҳастай. Ба кадоме ки маъқул боша нависонен. расветкоша бо равон мекунам. Размеро то 56 мешаванд. Аз 46 оғоз мешавад. Марҳамат кунен.